Mana уже зимистон наздик омсоз, ҳама уже печка фурӯшӣ, турбахарӣ, турбафурӯшӣ ҳамин кати машғул. Салому алейкум ҳамватанон. Конкурси мо рафтаи сода аст. Худо хоҳад иншоалло охири моҳи октябр бозии мо сар мешавад. Нархи билети мо 300 рубл аст. Дар рӯи экран карти Сбербанк ва ватсаби мо ҳаст. Марҳамат дӯстон, нархи билет 300 рубл. Чанди шуда ко? Ва бана инҷа биё, ва ина гетши. Қадамиш 260 ко? این 260 250 میشه 250. 280 دونم меҳмон чӣ? اینش 800 ارزان میشه 800 сомон арзон. ин печкаҳо махсусан барои ҳаммом. Болоша об мереза. Чанд пул гуфтед бояба? 800 ارزان میشه 800 арзон мешавад. Инаш ҳам 800 сом ко? این هزار Ва инаш 1000 сом. 80 Ана ина Ин бакаш 80 литр. да поинашам калондан нест. Интернет бако. Дар наш 80 литр манаш. Қиматтараш намин. Пешки қиматтар ин дута арзонтараш пешка. Раҳмати калон ако барори кор шумо.